ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, бисёриётон гуфтед ки апай хосият худат аятоми пил гирифтагӣ. Бале дӯстони азиз, ман пилам лични кабинетам дагзаштаги атоми хеле айда маҷбур намекуна ки бор бихари маҷбурӣ дайнами қадар пилта дагзашт бояд бор бихари ранги дигар ширкатон не. Ту бояд ки пилта снимать кунӣ гирӣ. Ана ҳозир ман картаи Сбербанки надорам, ман пулма снимать кардаги нестам, дар лични кабинетам истодагӣ ва у пул қати бор харида намешава. Ура ту бояд снимать кунӣ, роҳати коркунита, яъне ойликта бигирӣ ва бичашӣ. Ба ҳамин хотир ширкат имина ҳама хекадаги ки ту харид карда наметонӣ. Ана дӯстони азиз, ба наздики ма ки пулма гирифтам дар даст, бо нишон метавонам не ки ана спонсорои мо шойра бо Ноурӯзи гул аллакай пула дар дастшон гирифтагиам. Яъне ки ойлик ай атоми 100% ай духтаро. کار بهد آسانه. حاضر رقم‌های آمینه بانو را میمونم. آمینه اویدی کار 100% میفهمونتون. بسیارتون میگه من خودت قطعی میخوام کار کردن. ما هممون یک کمانده ایم دخترا. کاری ما رکلام کردن، کاری دیگرا رجیستراسیون کردن آدمو. ما در یک جایی کار میکنیم. اگر که میخوای کمانده ما مرحمت مثلا آمینه در بنویسیم، این بعد ما شما را یاردم میکنیم در قطار آمینه. برای همین دخترا که 100 بارها گفتم. 10 بارها گفتم که دیگه خرید یک بار در 6 ماه. ما خودم 1800 روبل ده خرید کردیم. 1800 روبل زبنه پاستا و روغن برای موی سر هم خیلی چیزا گرفتگیم. چیزاش با صفت بسیار میبره. شامپونش هم تعریف کردن. من اگر خواهی بار هم بخره به خاطر که بار ارزان بغلطتون شما بنویسه آمینه شما را رجیستراسیون میکنم بار چند فایز شما دا ارزان تر میغلطه. دستف که همه چی هسته کار به حد آسانه رسخودی زیاد نداره. انا چخیلی که گفتم کمانده ما فوراتونا اینا دخترا آمینه بانو دا بنویسه ما گروپای کاری داریم همه کسا صحبت میکنیم آیدی کار میفهمونیم و معقولتون شد کار میکنیم معقولتون نشید نه و ای خاطرتون نبراری که شرکت اتمی امکانیت دادگی که تا هم در شرکت میتونی کار کنی هم در تازان در لوبای تای دیگهش برای همین نترسیده بنویسه کاری آسان расходи кам, ойлики калон, только до атомии, корейская косметика атомии. Минбад филиалок дар Тоҷикистон ҳуш дан, касе ки уже пешакӣ регистратсия шудагиай туҳфаҳо ба ном шай. Яъне ки ай ҳозир регистратсия шави, дар регистратсия шави ҳичи ай шумо намера ки регистратсия шави харид кун нестай. Харида ба ҳазур мекунед. Ҳозир регистратсия шави кора омӯзаи филиал ки дар Тоҷикистон ҳуш шуд, шумо уже сразу харидтона метавонед ки кунед. Ягон кори қинӣ надорад. Ана дӯстони азиз, маҳсулоташа бинед. Барои доғҳои веснушка, ана хеле биодабафкиҳо, барои пӯст, ана бойна хеле витамино, ҳама чизи дар кори дора. Хулоса бинависед, шумо да ҷавоб медиҳам. ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз як маълумот ма шумода мегӯм. Хеле ки медонед дар канали мо умеда хеша таборша ёфта буд. Баъди вай бисёр одамо нависта буданд ки муроҷиат кардан ки мехоҳем хеш табормона через канали шумо биёвем. мо серкортар будем, рости аҳамият надодем. Чанд одамое ки навистанд, ки як духтарак навист, бисёр илтимос кард. Ман гуфтам хай майли мо мегем. Минбаъд метавонем хай бинависем, мисол мо чени медонистагимон метавонем ки информатсияи шуморо паҳн кунем. хулоса дӯстони азиз гӯш кунед. дар акс ҳозир шумо мебинед як мард, як зан. Анами мардак духтараш дар Москва қарор дорад. номи духтараш Муҳиба ҳай. Муҳиба фарзандои падарша кофтестай. ана худшон дар Россиян муҳибашон, не ки падараш дар Тоҷикистон вафот кардагиаст соли 2017 духтаро. 2017 вафот кардагиаст ва ино контакта қати оилаи падараш, яъне дигар зани падараш контакта гум кардагианд ва хоҳароша ҳозир ёфтагӣ нестай, мехоҳад ки хоҳарша биёбад. ҳозир ман номи насаби хоҳарша мегӯм. хоҳараш Ҳамроқулова биби Марьямай ё Ҳамроқулова номаш Марьям биби. ҳамон вақте ки духтарак охирон бор хоҳарша дидагия, хоҳараш 4 сола. дӯстони азиз гӯш кунед. падари ҳамин муҳиба яъне зане ки ҳозир дар Россия қарор дорад ва хоҳарша гуфтест. падари муҳиба ном дора ана Ҳамроқулов Исҳоқ. мода мардуми конибодом сахт метавонанд ёрдам кунанд, барое ки Ҳамроқулов Исҳоқ зодаи анами конибодом мебошад.
30 марти соли 1959 дар Конибодом таваллуд шудаги ҳами мардак ана Конибодомиё шумо метавонед кӯмаки калом расонед. Мумкин ки шумо бишносе ягон кас ай Конибодомро тамошо кунад, мумкин ки бишноса ҳами инсона Ҳамроқулов Исҳоқ. Ин ами Ҳамроқулов Исҳоқ 28 январи соли 2017 вафот кадаге, баъди ҳами контакт гум шудаге, муҳиба хоҳарша ёфтагӣ нестай. Ана Ҳамроқулов Исҳоқ ака яъне дар бозори зилёни сухафрукти яъне мағзи мавиз мефурухтай вақтшда. Баъдан бозора ки вақти меҳргон гузаронҷа, меҳргон кучидаги. Мумкин одамое ки дар меҳргон савдо мекунанд бишносанд ин инсона. То соли 2017 ин инсон инсулт шуда вафот кадаги. То соли 2017 дар анами бозори меҳргон фурухтаги анами чи сухафрукти ами чи бо мағзи мавиз. Холоса Конибодомиё кадомитон агар бишносен номерои телефонда бинависен. Мо дар оиди анами оилаи Ҳамроқулов Исҳоқ. Холоса дӯстони азиз, охирон бор муҳиба варзоб омадагай хонаи ами падараш зиндагӣ кунӣ 2 ҳафтаина меҳмонӣ омадагай. Ин инсоно бо варзоб дан зиндагӣ кадагиян. Диден варзоб да соли 2014 зиндагӣ кадагиян. 2 ҳафта муҳиба меҳмонӣ омадагай рафтагай. Соли 2017 хулоса падараш ами Ҳамроқулов Исҳоқ вафот мекунад ва связ гум мешава. Ҳамита то ҳозира ай соли 2017 то ҳозира муҳиба хоҳароша кофтестай. Хоҳарош мумкин ози 14 сола боша. Ана хоҳараш Ҳамроқулова биби Марьям ё Ҳамроқулова Марьям биби бояд 14 сола боша. Касоне ки дар ҳамин сурат одаморо шинохтен, мумкин ки иҷа да аммаш ҳаста. Иҷа мисол акаву хоҳар сурат гирифтагиам. Ани мардак вафот кадагия, падари муҳибае ва занак аммаи муҳибае. Кадоме ки ягон шиносоӣ дори ҳамин сурато қатӣ дар номерои ватсапи мо бинависе ё ки бишносе одам мера бо номи Ҳамроқулов Исҳоқ мешинохте ай Конибодом ё ки медоне хештаворш дар куҷоае, оилаш дар куҷоае, оилаш зиндае, бинависе. беҳад кори нағз мешава. Мо муҳиба да ёрдам мекунем, хештаворша меёва. ва касоне ки амхали масъалао қати мо да нависта буде, агар имконият боша повторно бинависе, мо оста видео мекунем одди гуфтгӯи хештаворотон. Холоса мардуми Конибодом шумо метавонед бевосита кӯмаки худтона бирасонед дар ҳамун ёфтани ҳамин инсон, яъне дар ёфтани Ҳамроқулов Исҳоқ. Ҳамроқулов Исҳоқ одами қадар пирам набудаги, соли таваллудш 59 дар бозори зилёни мефурухтай мағзи мавиз, баъдан дар меҳргон. Яъне ки мумкин ки одамое ки видеоро тамошо кунанд бишносанд ва одамои Конибодомӣ мумкин дар хотиртон боша ҳамин инсон. Агар ягон хеш, ягон хоҳари ҳамин Ҳамроқулов Исҳоқ ё ки оилааш, любой каси наздик шуда бидоне, мо да бинависе, барое ки муҳиба хоҳарша кофтестай ва мехоҳад ки давом тиян рафту омадшона ва ё ай баъди марги падар чихеле ки гуфтум соли 2017 контактошона гум кадагиян то ба ҳози кофтестиян. Ва хиёл мекунем ки агар ягон тамон бидонем ҳамин маълумотро бирасонем, беҳтарин мешава як хоҳари дигарам мебиёва, мисол хештаворишона давом метиҳам. ба ҳамин хотир дӯстони азиз, дар рӯи экран рақамҳое суратое ки ҳаст, ҳамагӣ як сурати падарша муҳиба дора қати аммаш дар рӯи экранай. Касе бишносе мисол бинависе, мо шумо да бо подробно мефаҳмонем ва бо муҳиба пайваст мегирем. ҳаматон да хайр дӯстони азиз, то видеои оянда.